ин лаҳзаҳои шодӣ, шукӯҳу фараҳмандӣ ва боздиду рафоқату дӯстии намояндагони сершумори назди сарҳадӣ, таҷассумгари иродаи сиёсии роҳбарони ду давлати ҳамсоя, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Ҷаппоров мебошад. дар ин рӯз дар минтақаи сарҳадӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон маросими аз нав давом додани кори гузаргоҳи маданияти ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва гузаргоҳи сарҳадии Қайрағоҷи ноҳияи Лайлаки ҷумҳурии Қирғизистон маросими расмӣ ва бо тантанаи фаъол гардидани гузаргоҳҳои сарҳадӣ тариқи маҷозӣ ба вуқӯъ пайваст. аз нав давом додани кори гузаргоҳи сарҳадӣ бо иштироки ҳайатҳои расмии ду кишвар, қушунҳои сарҳадӣ, роҳбарони ноҳияҳои Ҷаббор Расулови вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ноҳияи Лайлаки ҷумҳурии Қирғизистон дар фазои дӯстии намояндагони ду халқи ҳамсоя, таҷассумгари тақвияти муносибатҳои неки ҳамсоягӣ ва таҳкими муносибатҳои дӯстонаю ҳамкорӣ мебошад. санаи 13 марти соли 2025 дар муносибати неки ҳамсоягии ду давлат гардиши куллӣ ба вуҷуд омада ҳамчун саҳифаи таърихӣ дар марҳилаи нав сабт мегардад. ин рӯйдоди нек рафтуомади сокинони ҳарду ҷумҳуриро қавӣ мегардонад ва дар натиҷа барои наздикшавию якдигарфаҳмӣ асоси боэътимод аст. шукрона аз имрӯз ки бо ташаббуси бевоситаи сарварони ҳарду кишвар, президенти муҳтарами мо ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Қирғизистон боз ин дӯстӣ аз нав эҳё шуд. мо ҳамроҳи Бахтибек додарам тӯли қариб наздики 50 сол мешавад ки падару модарони мо дӯстӣ доштанд ва мо низ дӯстии мо давом дошт ва фарзандони мо низ дӯст ҳастанд. имрӯз ман хело хурсанд ҳастам ки дар маросими аз нав давом додани кори гузаргоҳи сарҳадӣ қарор дорам. ин пайванди дӯстӣ, хешутаборӣ, тақвияти робитаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ аст. аслан мардумони тоҷику қирғиз риштаҳои ногусастании дӯстӣ доранд ва мо бояд ин робитаҳои некро идома диҳем. дар ин рӯз баҳри тақвият ёфтани муносибатҳо аз нав ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоратӣ, фарҳангӣ дар назди гузаргоҳи сарҳадӣ аз ҷониби сокинон, намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон намоиши молу маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, ҳунармандӣ ташкил карда шуд. ҳамзамон баргузории чорабинии фарҳангӣ, намоиши ҳунару истеъдоди наврасон, ҷавонон, ҳунармандон, муаррифии дастовардҳо, молу маҳсулоти пешниҳодшуда шукӯҳу фараҳи ҳамагонро ифода мекард. аз ҳарду ҷониб сокинон, намояндагони ҳайатҳои расмии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон аз растаҳои намоишӣ дидан карда, ҷиҳати идома бахшидани робитаҳо, додугирифти молу маҳсулот, рафтуомад, қавӣ намудани муносибатҳои дӯстию ҳамсоягӣ таъкид намуданд. мо тоҷикони муқими деҳи Андарақ дар сарзамини Қирғизистон вуҷуд аст. зиёда аз 8000 аҳолии тоҷик таборон зиндагӣ мекунанд дар онҷо. мана имрӯз аҳолии деҳа ҳамаш бениҳоят хурсанд, чунки байни ду давлати бузург Тоҷикистону Қирғизистон дӯстии абадии ду халқа нишон медиҳад, ки чандин солҳои зиёд, асрҳо гӯем хато намекунем, мо дар рафоқат, дӯстӣ, иттифоқӣ умр ба сар бурда омадем ва мин баъд ҳам ҳамин иқдоми нек давом мекунад ва ба ҳарду президенти ду мамлакат мо миннатдории халқро баён мекунем. мо ҳазор ҳарду сардорони давлат розӣ ҳастем. мо имрӯз шукргузор ва ифтихорманд аз он ҳастем ки маҳз аз сиёсати хирадмандона ва сулҳуҷӯёнаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Қирғизистон имрӯз боз ҳам миллатҳои тоҷику қирғиз метавонанд ки дар фазои сулҳу дӯстӣ муносибатҳои хешу табории хешро, муносибатҳои дӯстонаи хешро идома диҳанд. имрӯз маҳз як дипломатияи беназири пешвои муаззами миллат имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ қоил карда тавонист ки имрӯз миллати тоҷик миллати сулҳудӯсту бародару сулҳхоҳ аст. дар гузаргоҳи сарҳадӣ рафтуомади шаҳрвандон байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон мувофиқ ба тартиби муайяннамудии убури хати сарҳади давлатӣ сурат мегирад. дар минбаъда ташкили намоишгоҳу форумҳои тиҷоратию соҳибкории ҳарду давлат, ҳамкориҳои ширкату корхонаҳо оид ба истеҳсолу фурӯш ва роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар табодули молу маҳсулот, зиёд гардидани сармоягузориҳо, таъсиси корхонаҳои муштарак, рушди сайёҳӣ ва дар маҷмӯъ таҳкими муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ ба манфиати ҳарду давлат ва халқи онҳо мебошад.
таври сокинони ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии тоҷикистон иброз медоранд ба ҳам омаданҳо муносибатҳои нек, дӯстию рафоқати ҳамсоягӣ, асоси пойдории сулҳу оромиш, доду гирифти молу маҳсулот, тақвият ёфтани ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, илму фарҳанг, варзиш ва рушду тараққиёти минбаъдии ду кишвари ҳамсоя замини қавӣ мегузорад ва минбаъда пойдории робитаҳои нек аз эҳтирому боварии ҳамдигарфаҳмӣ, дӯстию рақобати халқи ду кишвар вобаста аст. ضمن اظهار نظر ساکنان هر دو کشور از نو دوام دادن کار گذرگاه‌های سرحدی را مرحله تاریخی و زمینه با اعتماد مناسبت‌های نیک همسایگی دو دولت جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان ارزیابی کرده تاکید داشتند که توسعه یافتن همکاری‌های اقتصادی و تجارتی، علمی و فرهنگی، سیاحی در دیگر سمت و ساحه‌ها مناسبت همکاری‌ها من بعد گسترش می‌یابد. гузаргоҳи сарҳадии маданият ва қайрихоҷ кори худро аз нав оғоз намуд. Аз чеҳраҳои сокинони ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии тоҷикистон маълум аст ки онҳо ба ҳамдигар меҳри беандоза доранд, дар ҷустуҷӯи дӯстӣ ҳастанд ва мехоҳанд ҳамсоядории некро байни ҳамдигар идома диҳанд. Мана имрӯз ман чандин хешу пайвандонро дидам ва бениҳоят шод шудам. Ташаккур мегӯям ба роҳбарони кишварҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон. امروز همزمان چاره‌بینی فرهنگی با اشتراک صنعتکاران جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان صورت گرفت و اهل فرهنگ و هنر کشورها سرود و ترانه‌های دوستی و برادری را تجسم نمودند. حکومت جمهوری تاجیکستان با تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری راه‌های اتومبیلگرد جمهوری را در یک چند سمت تجدید و نوسازی نمود. در این دوره راه نقلیاتگرد اسفر کنیبادام، دهمای جبار رسولوف و تا خط سرحد دولتی جمهوری قرقیزستان و جمهوری ازبکستان نوسازی شده و حالا قسمت کارها ادامه دارند. این راه‌های آباد برای رفت و آمد بار مسافرکشانی و همچون راه ترانزیتی خدمت می‌نماید.